салом алейкум ба ҳама подписчикои Auto Tajikistan. Дар навори имрӯзаи мо зиёда аз 18 мошине ки бо хости дили шумост. Шахсоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. ҳатман дар канал обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшии мо Opel Astra F мебошад ки соли бароишаш 1994, абион мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, растамош кашидаги ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно 4 моҳ ҳуҷҷат доранд. Мотор ходовои 100, задагӣ пусидагӣ надорад. ин мошин қарор дорад дар Яван. нархи мошин 22000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 933 53 47 57. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дуюм мошини фурӯшии мо Mercedes-Benz V124 мебошад ки соли бароишаш 1990, абион мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 933 13 55 13. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии мо иваз 21099 мебошад ки соли бароишаш 2004, абион мотор 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, растамош кашидагӣ ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 9000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 987 39 63 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мо иваз 2110 мебошад ки соли бароишаш 2004, абион мотор 1.7, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки ҳуҷҷатҳош навкадагиай, состояниш аҷоиботай, харидор боша муомила дора. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 907 99 83 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мо иваз 2110 мебошад ки соли бароишаш 2002, абион мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 7000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 935 92 12 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо Hyundai Tico мебошад ки соли бароишаш 1998, абион мотор 1.2, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документ надорад, савдо мешавад срочно пул дар кор. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Нав. нархи мошин 16000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 929 31 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Hyundai Starex мебошад ки соли бароишаш 2000, абион мотор 06, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26000 сомонӣ то 23000 сомонӣ мешавад. телефонҳо барои тамос 909 33 32 23. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшии мо иваз 2108 мебошад ки соли бароишаш 1991, абион мотор 1.5, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров. нархи мошин 10000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 918 86 42 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нӯҳум мошини фурӯшии мо Opel Astra G мебошад ки соли бароишаш 1999, абион мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 8 моҳ документ, 1 моҳ тонировка, кондитсионер дора, газ бензин кор мекунад. ин мошин қарор дорад дар Гисар.
нархи мошин 29990 сомон. Телефонҳо барои тамос 907 88 87 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли барояш 1999. Объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 38000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 985 31 85 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барояш 1993. объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст газ бензин кор мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархи мошин 18000 сомонӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. телефонҳо барои тамос 907 57 02 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мои Daewoo Tico мебошад ки соли барояш 1996. объем мотор 1.1 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Нав. нархи мошин 13500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 933 24 44 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Toyota Vitz мебошад ки соли барояш 2000. объем мотор 1 сӯзишвориш бензин. коробка передачаш автомат ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 900 00 88 87. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли барояш 1990. объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика. соҳиби мошин гуфтааст роҷно мефурӯшем. 100% гарантӣ дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар Панҷакен. нархи мошин 29999 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 900 65 82 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо Ivaz 2106 мебошад ки соли барояш 1982. объем мотор 1 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика. растамош кашидагӣ ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар Файзобод. нархи мошин 6500 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 939 02 01 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯши мо Daewoo Nexo мебошад ки соли барояш 1996. объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошин дар Ҷалолиддини Балхӣ. нархи мошин 12000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 904 22 11 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 17 мошини фурӯши мо Toyota Mark мебошад ки соли барояш 1997. объем мотор 2 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаш автомат ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошина дар ҳолати хуб қарор дорад. расход надорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 22000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 902 60 01 04. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 18 мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барояш 1996. объем мотор 1.8 сӯзишвориш бензин. коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошина дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 27000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 985 92 20 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 19 мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барояш 1993. объем мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. коробка передачаш механика ва дар ин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 918 62 65 17. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
20 мошини фурӯшии моҳи Opel Zafira мебошад, ки соли барояшаш 1999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика ва дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст, ки мошинам камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, газ, бензин, кондитсионер кор мекунад, ҳуҷҷатош ҳама тахт алиш намешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 41 000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 901 91 91 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.